рӯзе як шахс ба назди ҳазрати ҳасани басрӣ омаду гуфт: фалонӣ шуморо ғайбат кард ва суханҳои қабеҳе гуфт. ҳазрати ҳасани басрӣ бошад дар ҷавоб як тавоқро пур аз хурмо карду ба сӯи хонаи ғайбатчӣ рафт. дарро тақ-тақ кард. ғайбатчӣ дарро кушод ва дид ҳасани басрӣ бо як тавоқи пур аз хурмо истодааст. ҳасани басрӣ гуфт: ба ман хабар омад ки ту аз номаи аъмолат савобу некиҳои зиёди худро ба ман ҳадия кардӣ. ман ҳам хостам ки миннатдории худро ба ту баён кунам. гарчанде ки ҳадияи кардаи ман ҳеҷ гоҳ ба ҳадияи кардаи ту баробар шуда наметавонад.